ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созаин хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 19 августи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам рубл камтар боло рафтааи. бардруи азиз, дар имрӯза видео мошинро кардаги нестем. он кас мошина моторола мотосикла ё ягон велик фурӯшӣ дошта бошед дар маро икне ма реклама мекунам. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи восе, ноҳияи шаҳри нав, ноҳияи вақт, шаҳри кӯлоб ва шаҳри душанбе. квартира арзон ҳастед дар ноҳияи рӯдакӣ, квартира ҳастед дар шаҳри левакан, квартира ҳастед дар шаҳри ҳисор ва як квартира арзони дига ҳастед дар шаҳри душанбе. ҳазиқи видео ҳамие ки як комната квартира ҳастед 150 000 сомонӣ. бадруи гарибон шумо метавонед ки як комната квартираро 1 282 000 рубл да бихарен ва квартираҳои кредит ҳам гарини бисёре. бардруи азиз, видеоро то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нарх наво шумо да маъқул мешавад. мисли ҳар вақте дона лайкира бишкен, касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен. ана ки мерем усуста. ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бачаи ачкидори ширини сухан навора сар мекуна. бардруи азиз, видеоро то охиша тамошо кунен. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, ориентир, чойхона, радиостансия да будай. духонаga квартираи 72 квадратаи дар 5 этаж қарор дора. ремонти хона бардруи азиз 100%. салафани тангин қати пула миёри бардруи азиз, нем болои нилон да як қолинчара мепартоя. пула соҳиби хона ҳисоб мекуна, ту медрои зиндагӣ мекунӣ. нарша бардруи азиз 270 000 сомонӣ будай. маслиҳат барои нархиш танҳо дар даруни ҳамин квартира мешавад. дӯстони азизи, квартира дар ноҳияи рӯдакиай алиша мешавад ба квартира дар шаҳри душанбе гуфтагиай, ё ин ки мошинҳои 2011 боша болои суман бутен мешавад ва веғарзи квартира бо дигар хел квартираҳои арзон доранд дар доми барамвадагиш. аякхонага то чорхонагара квартираи любой хел дора. беремонтай ремондора чихеле ки дар кортон боша. хулоса бардруи азиз, номерои телефонуш ҳастай. касе дар квартира дар кораи ноҳияи рӯдакӣ 190 000 сомон квартираҳошон боло ай дӯстони азиз ва нархи квартира дӯстони азиз 270 000 сомонӣ будай нархиш. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, квартираҳои кредит дар канали мо гарини бисёре. барои он каналда подписатсия кунен. квартираҳои фурӯшии кредит қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, назди птитсафабрикада. дом 7 этажа мешавад, сохтмонаш дар 5 этаж рафтисай. ову свет, канализатсияи шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан. қарибишта мактаб, магазин, коллеҷи тиббӣ наздик будай. ду комната 54 квадрата нархиш 190 000 сомон. се комната 70 квадрата нархиш 260 000 сомон. ду комната 48 квадрата нархиш 180 000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқимонда маблағро дар давоми сохтмон биспора. бардруи азиз, мақсад ҳар моҳ мисол боқимонда маблаға споридан мегирен. ози мисол пешпардохт 60% маблаға меспорен. сохтмонаш бардруи азиз 5 моҳ давом мекуна мега. номерои телефонуш ҳастай, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен.
бардрои азизи канали Сауду Тиҷира падилиса кунен ватсапода имо падилиса ҳама ҷода падилиса кунен ки ҳами бародарои мо бидонанд ки ҳамхели канал ҳастай. Бисёри одамо намедонанд бардрои азиз ҳамхели канал ҳастай. Хай шумо падилиса кунен бигӯен ки ҳамхели канал ҳастай. Мисол замин дорен, хона дорен, квартира дорен, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, инами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунен. Мо барои харидорора дар видеои дигари рекламаи зуруш мекунем. Ва дӯстони азиз, киноҳои ҳозира кам-кам реклама дорад. Мо ҳам айҳамво ёд гирифтем. Ана компания ки бозоралӣ ва компания ки назара шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. Шумо рай Москва ва Московский област ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, ай пеши агаротон шуморо гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат мебаранд меёранд. Мошиношон мошинои баланд, мошинои тоза. ҳами байди зафарчара мехонанд. хулоса бардрои азиз, нархи навоша гуфта ки 7500 рубл. ай ҳамада компания арзон 7500 рубл. агар нами ҳози занг бизанӣ бигӯй ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, тдабо скидка мекуна. ҳози зангиш биза. компанияи беҳтарин айне ки пушаймон намешай шеринар. бисёри бардро ай Москва, ай Санкт-Петербург, ай Лондон, ай Америка моро мегӯянд ки хонаи арзон ай шаҳри Душанбе биё ягонта. ина бардрои азиз, як бародар мада хонаи хичароӣ кард. бо диққат гӯш кунен. беҳтарин ҷодай наршам гарини арзон ай. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров. як сотиқ заминай ду дар хона дора мега. ремонти хона бардрои азиз миёна будай. овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ай. гирди хона маҳкам кардагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. мактаби 18 ва сирк наздик будай. нарша гуфта ки $35000 бугӯ. $35000 бардрои азиз, и арзон мекуна. бо касе харидор бошен занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. $35000 пули тоҷикӣ қати ҳисоб китобаш кардем 383000 сомон мешавад. бардрои азиз, ҳарди рақамҳош ватсап дора. ина марҳамат видеоша тамошо кунен, суратшам рӯй кардагай, видеоша рӯй кардагай тамошо кунен. касе харидор бошен занг бизанен. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. лайка ба сланси кандагӣ биза шеринар. бардрои азиз, хонаи дишен қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Нонҷемас нависагиай. 8 сотиқ заминай ду дар хона кардагӣ, кухни баня дар дарун шай. ремонти хона замонавие бардрои азиз. ремонтҳои хеле прастои миёна нест. ремонти замонавӣ. фақат пула биёри битева, кастум бурухта биёр бидро зиндагӣ ки. овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатош 100% ай. беранда навес ҳоҷатхона доштай. соҳибхона мега ки срочни пул дар корай. фаври ай бардрои азиз. мақсад срочни пулаш дар кор будай. нархиш 115000 сомонӣ. бовар ки беҳтарин нархае. 115000 сомон мега касе харидор бошен бо арзон мешава. номерои Тоҷикистон шам ҳастай, номерои Россияш да ватсапам дора. касе ки ай шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Фархор, ноҳияи Восен лайкора серьёзне биҷихен, инами хонаи арзон барои шумо ай шероинар. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, назди Балниса, канечкай маршрут. 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаи тайёр дора, 3 дар хонаи нимтайёр дора бардрои азиз. обши 6 дар хона мешава. 3 дар хонаи тайёр дора, 3 дар хонаи нимтайёр. овсвеч мега ҳастай, 140 дарахти мевадиҳанда ва бемева доштай, 10000 дона ғишти пухта зиёдтар дора, 400 дона сменблок, 1 дулан шебен, 1 камаз қим, 2 камаз санги калон доштай бардрои азиз. хулоса нархша гӯш кунен. ай ҳама ҷои беҳтаринаш. нархиш 200000 сомонӣ мега. бовар ки беҳтарин хона е. касе ки ай шаҳри Кӯлоб бардрои азиз, занг бизанен бо арзон мекуна. ай ҳамада хонаи арзон, ай ҳамада хонаи фасон, анами хонаи шеринар. хонаи дешен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, деҳаи Советобод. ноҳияи шаҳри нав, деҳаи Советобод. як бор дига барои мисол одамое ки шома телевизор буд пафтор кардам. 8 сотиқ заминай,
5 дар хона кардагӣ 5 дар хонаи фасоне ки 2 подвал дора. ремонти хона бардурои азиз замонавӣ ба дараҷаи оли шай оли хонаи дигари шабӣ овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. ина бардурои азиз хонара хушругӣ шабӣ ошхона баня ҳоҷатхона ҳамаи чӣ дора. нархиш 300 000 сомонӣ ҷои шидчай 300 000 сомон ҷои шидаш. касе харидор бошен занг бизанен. форат ки видеоҳои мара ярӯзпас тамошо кунӣ каналда подписатсия кун. бардурои азиз хона дешен қарор дора дар ноҳияи ана вахш гӯш кардем. бардурои азиз хона дар ноҳияи вахшай ҷамоати тоҷикобод деҳаи тоҷикистон 18 сотиқ заминаи 2 дар хона ба калдоруш кардагӣ ремонт надоштай. бардурои азиз ои вадакачка ва светш ҳастай ови равон дар пишти ҳавлишам ҳастай мега документош ҳамаш 100%. дарахтҳои мевадиҳанда зиёд дора. нарша бардурои азиз 450 000 сомонӣ мега 450 000 сомон. бардурои азиз хонаи арзони хушуд дар ноҳияи вахш будай ҷамоати тоҷикобод. касе ки ай вахшем бардурои азиз фаҳмидем ки ма гиҷои вахша гуфтесам. номерои тоҷикистон шам ҳастай. номерои бардурои азиз анами номерош номерои қазоқистон будай ватсапам дора. занг бизанен маслиҳат кунен. бачаё чаб хия кофе талхабза ки ба фикрам хобуд бурдесай. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ яды квартираи арзон ага мезанем ба шаба хайра мехонем. бардурои азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри левакан пешина сарбан як хонага квартира дар якум этаж қарор дора 50 квадратни метр будай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависагие ки дар шаҳри левакан пешина сарбан срошни мефурӯшем. нарша бардурои азиз 150 000 сомонӣ мега 150 000 сомон бовар ки беҳтарин нархае. касе харидор бошен бардурои азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанен. бачаё ча мегзарем ба ноҳум эълони имрӯза лайка ба қошуқчаи шакархӯрӣ бизанен. бардурои азизи квартира дешен қарор дора дар шаҳри ҳисор ноҳияи шарора як хонага квартира дар якум этаж қарор дора мега домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки як хонага дар якум этаж қарор дора 5 этажка домои панелния мега ремонташ нав кардагӣ балкони калонам дора. ду хонага кардан мега мумкин бардурои азиз як хонага ду хонагаш кардаган аз ҳисобе ки балконош калон будай. нарша бардурои азиз 175 000 сомонӣ мега 175 000 сомон. бардурои азиз касе харидор бошен бо арзон мекуна. айки ҷое ки замин хона квартира намондесам комментарда бинависен дар видеои дигари арзонша реклама мекунам. бардурои азизи квартира дешен қарор дора дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ як хонага квартира дар якум этаж қарор дора 35 квадратни метрай. дом навастройка бардурои азиз ана квартира пад абой тайёрай бигем мешава. соҳиби квартира бисёр маълумот дагӣ нест фақат нависагие ки шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ автосентр пеши таксиҳои кулобда қариби корвон. бардурои азиз нархиш 155 000 сомонӣ гуфтагиай. арзон мешава намешава нависагӣ нест. бардурои азиз 155 000 сомон. харидор бисёр айне ки харидорои аниқ занг бизанен ако. бадрои азиз навбати квартираро гуфтем ки яд квартира арзона мегем баъд шаббахайра мехонем. хай биёд калима шаббахайр бихонем. шаббахайре подписчико шаббахайр шаббахайре подписчико шаббахайр. хулоса бардрои азиз ин бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ квартираҳои арзон квартираҳои кредит роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд хай набо мисол бардрои азиз настрени буд камтар вақтам хуш буд барои шуморо кам чахчах кардем. хай ак лайка ба қошиқчаи шакархӯрӣ мезани ба сламси кандагӣ мезани ба чизе мезани бизаки ҳамин ютуб кафада оста биза телефону нашкана шеринар. хай дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва дар комментария ягунчи бинависен гапҳои хушрӯ бинависене ки
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш наштида дидан ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.